афсонаи Необуғистон. дар шаҳри ояндасозе бо номи Необуғистон, ки дар он мошинҳо парвоз мекарданду роботҳо дарахт мешинонданд, се қаҳрамони ғайриоддӣ зиндагӣ мекарданд. Сабзи 3000, Пиёзхон ва Қаламфур Икс. Сабзи 3000 роботи дурахшони норанҷӣ буд, ки чархҳои тиллоӣ дошт ва бо суръати нур медавид. ман хушмаззатарин сабзавоти ҷавон ҳастам. бо витамини серғизои ман ҳар кас қавӣ мешавад. Пиёзхон бошад донишманди бузурги лаборатория буд. дар сараш кӯлои нуқрагин дошт ва ҳар бор фикр мекард. аз чашмонаш ашки энергетикӣ мебаромад. ақл аз сурат болотар аст. ман метавонам ҳатто компютерҳоро гирён кунам. аммо Қаламфур Икс қаҳрамони оташин буд. бо костюми сурх пӯшида аз даҳонаш шӯъла мебаровард. агар ман бошам, ҳама чиз кор мешавад. аз кайҳон аждаҳои яхини азим қумандон Сардун омад. ӯ мехост тамоми Необуғистонро яхбаста кунад. ҳама чиз бояд ях кунад ва бемазза шавад. мардуми шаҳр тарсиданд. роботҳо кор намекарданд. дарахтон ях бастанд. сабзи 3000 аввал танҳо ҳамла кард. бо суръати баланд давид, вале рӯи ях лағшид. вой, системаи чархам ях зад. Пиёзхон барномаи зеҳнӣ сохт, аммо дар сардиҳои генерал Сардун микросхемааш ях кард. оҳ не, формулаҳоям аз кор монданд. Қаламфур Икс оташ партофт, вале танҳо қуввааш кофӣ набуд. не баъд онҳо фаҳмиданд танҳо якҷоя метавонанд пирӯз шаванд. Пиёзхон нақша сохт. сабзи 3000 бо суръати барқ генератори шаҳрро фаъол кард ва Қаламфур Икс тамоми нерӯяшро ба шӯълаи супертез табдил дод. ногоҳ нури азиме аз осмон равшан кард. кумандон Сардун об шуд ва ба яхмоси тарбузӣ табдил ёфт. кӯдакон бо ханда яхмосро хӯрданд. шаҳр наҷот ёфт. аз ҳамон рӯз сабзи 3000, Пиёзхон ва Қаламфур Икс муҳофизони расмии Необуғистон таъин шуданд ва ҳаргоҳ хатари нав пайдо мешуд, мардум медонистанд, агар сабзавот муттаҳид шавад, ҷаҳон наҷот меёбад.